Се амре аст, ки уламо адо кардани онро тавсия додаанд. Якум, ҳаққи Худованди Зулҷалол. Дуввум, ҳаққи нафс, нафсе ки инсон бо он зинда аст. Севум, ҳаққи бандагон. Ҳаргоҳ Худованд ба ту тавфиқ дод ва ҳаққи ӯро ба ҷо овардӣ ва ба нафси худ зулм накардӣ ва ҳаққи бародарони мусалмонатро ба ҷо овардию мардумро озор надодӣ, бидон, ки ту дар дунё ва охират комёбу пирӯз мешавӣ. Аммо ҳаққи Худованд чист? Ҳаққи Худованд он аст, ки ҳаргоҳ субҳ аз хоб мехезӣ, ягона ғамат ин бошад, ки чӣ гуна ризои Худоро ба даст орӣ ва ҳамеша ба хотир дошта бошӣ, ки Худованд туро офаридааст, туро мехӯронаду мепӯшонад, аз миёни миллионҳо инсон неъмати ҳидоятро насибат кардааст ва ғайр аз ин туро неъматҳое додааст, ки бисьёриҳо аз он маҳруманд. Ҳамеша дар фикри ҳаққи Худованд бош ва онро ягона ғаму ҳам дар зиндагият қарор бидеҳ, зеро ҳар ки дилашро, гӯшу ҳушашро ба ёди Худованд месупорад, Худованд дар ҳама кор барои ӯ басанда аст, корсози тамоми корҳои ӯ мегардад. Бояд хуб ёдат бошад, ки Худое ки бояд ҳаққашро ба ҷо биёрӣ, ӯ подшоҳи подшоҳон аст, холиқ асту розиқ асту алим аст, ҳаким аст, басир аст. Пас бояд ҳаққи ӯ адо карда шавад. Аз Худое ки халқат кардааст, бояд шарм дошта бошӣ. Шарм аз он бояд дошт, ки мабодо чизеро аз сӯи ту бубинад, ки мавриди ризои ӯ набошад, ё чизеро аз ту бишнавад, ки ба он розӣ нест. То он дам ки дар офият ҳастӣ, бояд аз Худо шарм дошт ва ин офиятро набояд дар ғайри ибодати Худо бигзаронӣ ё ҳадду марзи ҳаромкардаҳои ӯро таҷовуз кунӣ ё ҳаққе аз ҳақҳои ӯро зоеъ кунӣ. Дар даргоҳи бузурги ӯ худро шикастаҳол бигир ва ҳамеша тарсу хавфи ӯро дар дил дошта бош. Агар чунин бошӣ, дарҳои раҳматашро ба рӯят мекушояд ва туро яке аз бандагони муқарраби даргоҳаш мегардонад. Агар аз Худованд ба таври бояду шояд тарсидӣ ва тақво пеша гирифтӣ, бидон, ки ту ҳаққи Худоро ба ҷо овардаӣ. Аммо матлаби дуввум ин нафсат аст ва он амонате аз ҷониби Худованд мебошад. Барои наҷоти он аз оташи ҷаҳаннам кӯшиш кун. Хушбахттарин инсон дар дунё касе аст, ки нафсашро пок месозад ва ягона сабаби наҷоти он аз оташи ҷаҳаннам ин бо дурӣ аз маъсият ва тарки гуноҳон аст. Пас ҳамеша бо эҳтиёт бош, то ба ҳаромкардаҳои Аллоҳ даст назанӣ ва ҳадду марзи ӯро таҷовуз накунӣ. Ба ин нафси бечора раҳм кун. Ӯро бо сабаби гуноҳ карданат гирифтори хашму ғазаби Худованд қарор мадеҳ. Ҳаргоҳ шайтон туро ба кори ношоистае даъват кард, бидон, ки ин ҳамон роҳе аст, ки нафси туро ҳалок месозад. Ва яке аз ҳақҳои нафс ин аст, ки онро мавриди азобу иқоби Худованд қарор мадиҳӣ ва чизеро, ки барои анҷоми он тоқат надорад, таҳаммулаш накунӣ. Фарқе намекунад, ки он дар кори дунёӣ бошад ё динӣ. Дар иҷрои амалҳо сахтгир мабош, зеро ин кор тибқи ҳадиси Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам кори нописандидае аст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд: ҳалака алмутанаттиун. Инсон ҳаргоҳ дар корҳои динӣ ба нафси худаш сахтгир бошад, ки он сабаби ба машаққат гирифтор шудани нафс гардад ва он чиро ки Худованд барои нафс ҳалол кардаасту ин сахтгирӣ монеи он шавад, ин кор назди Худованд нописандидаву номақбул аст. Инчунин инсон бояд дар корҳои дунявӣ ҳам нафси худро азоб надиҳад, ба мисли шабзиндадориҳои беҳуда ва хоб накардану истироҳат надодани нафс, ки ин сабаби гирифтор шудани нафс ба бемориҳо гардад. Ин кор ҳам номақбулу нописанд аст. Чун ҳаргоҳ ҳаққи Худо ва ҳаққи нафсатро анҷом додӣ, кӯшиш кун, то ҳаққи бандагони Худоро ба ҷо биёрӣ. Аввалин ҳаққи бандагони Худо ин ҳаққи падару модар аст. Инсон бояд онҳоро эҳтиром намояд, ҳаққи онҳоро адо намояд ва ба амрҳои онҳо итоат кунаду онҳоро нофармонӣ ва ё ноҳурматӣ накунад. Баъд аз ин меояд ҳаққи бародарони мусалмонат ва хешу ақрабо, сипас ҳаққи ҳамсоягонат. Чунон мусалмоне бош, ки дигар мусалмонон аз забону дасти ту дар амон бошанд. Кӯшиш кун, ҳаргоҳ ки аз хона мебароӣ, дар дилат кинае нисбат ба мусалмоне надошта бошӣ ва онҳоро ба чашми ҳақорат нигоҳ накунӣ ва дилатро ҳамеша муроқиб бош, то дар он танҳо муҳаббати мусалмонон бошад ва танҳо гумони нек нисбати онҳо дошта бошӣ ва танҳо онҳоро ба некӣ ёд кунӣ ва аз хатоҳову лағжишҳои онҳо чашм бипӯшӣ. Ва агар чунин бошӣ, ва бояд ҳар як мусалмони ҳақиқӣ дорои чунин сифот бошад, ва агар чунин бошӣ, пас бидон, ки дар дунё ва охират комёбу муваффақ хоҳӣ шуд.